салом дӯстони азиз, як маълумотеро бояд ба самъи шумо расонам. дар ин дунё хоҳ кори бад, хоҳ кори хуб, хоҳ дасти як касро мегирӣ, хоҳ дасти як касро намегирӣ, хатогии туро меёбам. аз ин рӯ бояд ту аз гуфти ин мардум рӯҳафтода набошӣ. агар як кори хубе кунӣ, ба хубӣ не, ба дашном хайр дорад мекунад, фалон кор қатъи машғул аст. агар як кори бад кунӣ, ҳамон дашном такрор мешавад. ин бояд ҳамин хел буд, ҳамин хел мешид. агар ягон кор накунӣ чӣ? ана ҳамон дашном боз дафъаи сеюм такрор меёбад. пас ин мардум чӣ коре мекунӣ намекунӣ, хатогии туро меёбанд. ёдам аст нақл мекардам, як дорандае оши серравғану сергӯшт мекунад, ба ҷое ки бихӯранд раҳмат гӯянд, чӣ мегӯянд? хай худо додашай мекунад, худо зада мемурд ки ҳамин равғани оша кам кунад, гӯшти оша кам кунад ки давленӣ нашавем. ҳамин гапро мешунавад, такроран оши камравған ва камгӯшт мекунад. боз чӣ мегӯянд ҳамон одамҳо? мегӯянд худозада бин, дилаш намеша камтар равған, камтар гӯшт кунад ҳамин оша. инашро мешунавад, намекунад. як рӯз мегузарад ки боз ҳамин садоро мешунавад, ина ҳамин фалонӣ фалон қадар пул дорад, лекин як хайр намекунад. пас ту чӣ коре кунӣ накунӣ, ин мардум хатогии туро меёбанд. аз ин рӯ агар ки гуфти ин мардумро гӯш кунӣ дар зиндагӣ, ана ҳамон хатогии анамоҳоро ту такрор мекунӣ. пас бояд ҳамеша касе чизе мега намегад, ту қадамҳои устувори худатро ба сӯи мақсад бояд гузорӣ. ҳоло якчанд картинкае ҳастааст ки шумо ба мегузорам. шумо ана ҳамон картинкаҳоро дида худатон бевосита хулосабарорӣ кунед. боз такрор мекунам, фаромӯш накунед. чӣ коре мекунед намекунед, хатогии шуморо меёбанд, дар бораи шумо гап мезананд. агар ҳамаи ин чизро аҳамият диҳед шумо, бидонед ки хафо мемонед. худо нигаҳбони шумо бошад.